дилрабо самадова раҳбари созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ аз камтарин занони ҳомии ҳуқуқ дар тоҷикистон аст ки қариб 12 солабоз дар ин бахш фаъолият мекунад. созмони ӯ аз ҳаққи сарбозону ҷавонони синни даъват ба артиш ҳимоят мекунад. дилрабо аввал дар соли 2005 ҳамроҳ бо 7 ҳуқуқшиноси ҷавон созмони ампароро таъсис дод. пас аз баста шудани он дафтари озодиҳои шаҳрвандиро бунёд гузошт. вай мегӯяд кораш ин ҳама сол осон набуд, вале ниёзи ҷомеа ба ҳомиёни ҳуқуқ ӯро нерӯ медод. то гузарондани реформа мо зиёда аз 2500 адвокат доштем. ҳоло тақрибан аз 800 то 900 ҳастанд ки дар баъзи ноҳияҳо ҳатто адвокатҳо дида намешаванд. яъне шаҳрвандон ба суд бе ҳимоячӣ мераванду аз ҳуқуқҳои худ бархурдор нестанд. дигар намуди мушкилин албатта яъне якдигарфаҳмӣ кам шуда истода аз ин ҷиҳат. дилрабову ҳамкоронаш дар баҳсҳои додгоҳӣ аз ҷабрдидагони қонуншиканиҳо дар артиш ҳимоят мекунанд. барои зан ин кори сахт аст. ӯ имсол бори аввал дар як раҳпаймоие ки дар мексика баргузор шуд ба хотири ҳуқуқу озодии занон дар саросари ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистон ширкат кард. мисли дилрабо дар тоҷикистон занони ҳомии ҳуқуқ зиёд нестанд. шумораи онҳо то рафт камтар мешавад, вале ҳанӯз ҳам кори худро идома медиҳанд. райҳона ҳақбердиева раҳбари созмони ҷамъиятии дилафрӯз дар шаҳри бохтар бештар занони хушунатдидаро ҳимоят мекунад, ҳам бо сухани хуш ва ҳам бо ҳарфи қонун. самараи кораш ба ӯ дилгармӣ медиҳад. мегӯянд ки ҳамин маълима ин қадар шумо фақат рӯзи дароз ҳамин хел гирьяу нолаву ҳамин заноро мешунавед, дилтон намегирад. мегӯям ки дили мана мегирад. ман намехоҳам ки ҳамин зану ҳамин хел омада ҳамин хел аҳволда гирифтор бошанд. не ки ман мехоҳам даст дароз кунам ва ҳамо ки ёрдам расонам. албатта рӯҳӣ таъсир мерасонад. хушунати хонаводагӣ дар тоҷикистон одатан кори дарунии оила дониста мешавад. бо ин баҳона ба мушкили занон расидагӣ намешавад ва созмонҳои ғайридавлатӣ ягона ҷое мебошанд ки озордидаҳо дари онҳоро мекӯбанд. масъалаи зӯроварӣ муроҷиат карда истодаед. хоб чӣ ҳодиса рӯй додааст? 29 ноябр рӯзи ҷаҳонии занони ҳомии ҳуқуқ аст. қадрдонии заҳмату талоши онҳо дар дифоъ аз ҳуқуқи дигарон дар ҷомеа, пешгирӣ аз хушунат ва фидокории онҳо дар ин рӯз васф карда мешавад. онҳо барои корашон ва махсусан ҳимоят аз ҳаққи мухолифони давлат зери танқид ё фишору таҳдид қарор мегиранду хомӯш мешаванд ва бархеи дигар кишварро тарк мекунанд. дар чунин шароит кор кардани онҳо қаҳрамонӣ дониста мешавад. аз нуқтаи назари ҳолатҳои рӯҳӣ равонӣ мутаваҷҷеҳ шуд ки занҳо раҳмдилтар ҳастанд. новобаста зерҳимоии онҳо ки зан ё мард ва новобаста аз тафовутҳои синну солӣ, мақоми иҷтимоӣ ва арзишҳои инсонӣ, онҳои ҷаҳонбинӣ ва мавқеи шаҳрвандӣ ва эътиқоди динӣ, занҳо метавонанд ҷиддитар ҳамчун модар ба мавзӯъҳо мутаваҷҷеҳ шаванд, раҳмдилтар низ ҳастанд. мардҳо низ кӯшиш мекунанд ва дар баъзе мавридҳо ба ҳар сурат прокурор ё дигар ниҳоди қудратӣ аз мавриди репрессия ё таҳдиду фишор қарор додани занҳо худдорӣ мекунанд, вале боиси таассуф аст ки солҳои охир вобаста ба ангеза ва моҳияти парвандаи баррасишаванда ба занҳо низ чунин имконият дода намешавад. ва дар ин аммо ин ҳуқуқдони тоҷик таъкид мекунад ки кор ба ҷое кашида шудааст ки бархи адвокатҳо ноилоҷ байни ҷабрдида ва мақоми айбдоркунанда вазифаи миёнравиро иҷро намуда зиндагиашонро пеш мебаранд. вале ин ҳарфҳо ҳам ҳаст ки бархе аз занони ҳомии ҳуқуқ дар тоҷикистон барои дарёфти маблағҳои ройгони созмонҳои байнулмилал лоиҳаҳои хуб менависанд, пул ба даст меоранд, аммо на ҳамеша омодаи кӯмак ба корафтодаҳо ҳастанд. аксаран онҳоянд ки аз изҳори назар бо расонаҳо ва баланд бурдани маърифати ҳуқуқии ҷомеа худдорӣ мекунанд. бархеи дигар намехоҳанд ба ин васила кори муҳими онҳо ба чашми мақомот расад ва боиси фишору таъқиб ё ҳатто баста шудани созмонашон гардад.